آواز به گوشت ای کسی که در حیات نوی بین ما ده کیلومتر نیست، بین ما ده وقت دوریمون. بشنو صدامه کسی که برای من همه کس شیدی، نه که برای تو من هیچ کس شیده نتونستم. شان امسی VIP TG دخترکی современный бакала гирифт руи мола удалит кад бозӣ накард унақ зида ёстин дарост на гафри на укладка духтараки румолдост да байни духтарошон дига наметофт да селфи дига ягон кас да одноклассник надидиш сети дугоношама ҳайрон чӣ шида духтачо мекни кира нағзидай ту гап за чиемо ба ҷош мекни фақат механди тамом мегуфт мебинен ягон рӯз ду чашму ҳуши хаёлаш телефон да буд шабу рӯз фақат смс мехонду медод барои ма тайёр буд ҳама чӣ да ҳама чиша медод неки чашми мада натоф ки ю барои ма дига шид дили кӯдакии ю калон шид ака зинда шиду против набуд қичоқу мачаке да буд да байн мон камтар романтика мехост розаву борон ама гуфтум ишқ дуруғай романтикаи понта прогулка мефората фарёдку дугонота ма кор доштум кадом вақте ки ю мара мехост ау бояд пайдо шава вақте ма ура мехостум ишқ а як тараф буд фақат да ю тараф ай тарафи ма квартира буд пива фақат кайф тоқат кад ки дига мешам не ки резултат нол буд давои дарди сари ю ма невикетам нол буд вақтои охир да қчоқиш ба ҷой ма таксариш буд да гӯшиш гапои шириным репои скачат кад да гиш буд не ки номи худиш не номи буд у ба чизое ки меарзид нарасида буд эй маликаи шаҳри дард ишқомата кадай хам қасри орзуи яхита об кад офтоби ғам ту ниҳоли ишқи худта шинонди замини шурда дӯст доштан маи бедила хун додан да каси мурда байни мо солода видар фата да лаб ханда надод ба дили ғам дида дил намехосту по мерафт аруси ма арусид гули дода шаҳбача да даст ранги кактус шид гирда атроф музика хирсандида дарун нола косаи ёби никоҳ да чашм косаи хунова мара паре надон дига хиёл ки ҷурат будам маи бедил дар ҳаётат ранги як сурат будам ту бира биқаб зиндагита навёфти зинда дилта ту мурди барои гузаштат гузашта тыра пиҳилка тыра ба ёд миёра ҳар қатра маи хурдаи ма ту рафти ву бад бедор шид и дили мурдаи ма дига чӣ фоида ёд кардан ҳар тори мӯи зарта холи бараки рута ду чашми ҷодигарта аки навмай тақдир мепурсам нархи мачакта ки ту уже да аптек нархадеси чочака дар киштии ёрзуҳомам не ки дар баҳри ғам ма да километр байни мо да вақта ягон дида дарду гирия дида мода каса нигоҳ мекунем хандида чӣ замоне ки як дили беғам намебинам ма одами бедарду беалам намебинам ма чӣ замоне ки гум кард қадрша сухани модар гум шид боварияи байни акаву додар чӣ замоне ки ҳар кор дил хрошидан дора падар бемору писар суми мошин ҷамъ дора чӣ замоне ки духтар ба модари худаш соз нест ноҳаққи ёра дидан аст ба гуфтан овоз нест чӣ замон омад ки ёдамгарии ёдам огумай қадам да дрони хунай ҳама да фикри сума чӣ замон омад ки дига да банда намондай сабр бемори бесунда беморхона надора қадр як аст да фикри тило як аст да фикри орд як аст зори фарзанда як аст кадеста я борт духтарагай пишти шуш кӯдакша мепартоя ов да бачои ёш хичона овезон мекунан дорда чӣ замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги ю буду нарх набуда шу чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон чӣ замон омад занқалинги омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон э худо танҳо мо намони замона сахти бадай и
дора када наметоно маи нафси бада чи замон омад ки зан ғайри шудора кавалер шуш марди кори ғариб қидиш паноӣ давай бердихта ба гапи падаркам накад гаштани беруна неки барои парен хона шин шида бирид вена нодихта хича духта озод местад датай чодар баъзеш қадри ишқа боло медонай меҳри модар баъзеш ай падар да бисёр хизмати раис мекна чи замон омади замонара ки ҳис мекна барои ноболиғ озодай хариди ярақа вино ноболиғ да сутични кеве метан барои зино гапи камбағал беаҳмият агару гап гаҳварай ба баъзе духтари боя шавҳар ба ном шавҳарай чи замон омад ки даҳани як барбар дар замокай сарма дар санго задам нафаҳмидам и замона чи замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол неста эҳтирома ҷавонон нисбати калонсол чи замон омад ба фикри ту бугу ақидата ба фикри маи замон замони ахиратай чи замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол неста эҳтирома ҷавонон нисбати калонсол чи замон омад ба фикри ту бугу ақидата ба фикри маи замон замони ахиратай чи замон омад ки нарх дора савод дар донишгоҳ дар донишҷӯ бесавод ба савод як хел баҳо ҳама медона ҳар шаб чи гапо рафтесай да клуб аз шумо насиҳатгарен фақат дар комменти ютуб чи замоне фақат менависан гапои дағалла вақте мебинан да ютуб репери камбағалла чи гапай мухлиси конур нашаки ӯ кофирая мухлиси роналдо чи ҳар рӯз дар тай эфире чи замоне ки ёшо фикри оянда намекунанд нашаманди кайфи таблетка наркоман баъзе зеко баъди бромадан ай дурун ба воля ай ёд меброрам паняткай хичона гапи вора чи замоне ки пацана мезананд да дига мактаб барои ки юдаи неву мехонад да дига мактаб чи замоне ки ҳама мехоҳа ҳаёт халява пацан да ҷураи кӯдакиш менависа заява чи замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб қини бачи дайдаи ҳаёт кардани интихоб чи замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганамта чи замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб қини бачи дайдаи ҳаёт кардани интихоб чи замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганамта зиндаҳора сурати мурдаҳо мекунанд нидора сурате ки дар варақатиш якчанд рақам дора чи замоне ки ҳама барои сум мекунад зиндагӣ ман барои сум реперам ту барои сум ғарибӣ уш барои сум марди кори шай пишти сум нодаркор уш барои сум хизматгори шай пишти сум вазифадор сумай чизеки срокда ё кам мекна ё тинут кенти барат барои сум мефуршад любой минут чи замоне ки ишқ наметовад дар чашми ошиқ то надошта боши кашило да таи под мошин да баъзе дихта фарқ надора ки ту чанд солаи муҳимия ки ту соҳиби чанд замонаи видео барои сумай текстам барои сумай репам барои сумай блогам барои сумай чи замоне медонай ягон кас дар тамоми олам ки одам барои сумай ё сум барои одам чи замон омад ки дига барои гапи як довар нест хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест чи замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида дарди гирияи дига каса нигоҳ мекунем хандида чи замон омад ки дига барои гапи як довар нест хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест чи замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида дарди гирияи дига каса нигоҳ мекунем хандида чи замон омад ки як шидак маънои ишқи бозор ишқам нарх дора ба хиди шаршав пирай харидор фоҳиша бисёр шид намон қадри духтари тоза бачаҳо қаркин шидан духтаро бенозан чи замон омад ғарибон нолона най ҳамватан тоҷики хичакидат кадестай братан замона гарени фачид ё мо ганда фачидем раи роста партофтему сини раи чап шидем чи замон омад ки да кайф мебинем моро мира да прикадани касяка ё рехтан садра мира фаромӯш ке намози хайри саловоту савоба да мактаб авторитет гуфтем накуфтем савода ним зиёди мутахассисон намеарзанд да коршон арзандаҳои коро ғариба хонадай дипломшон дилошон дар ватан танҳо дар мулки ғариб сумдор қатӣ бесум гап намезана ранги қаҳрӣ чи замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги ю буд нарх набуд дашу чи замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон чи замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги ю буд нарх набуд
да шу чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон бача барои сумми туй да ғариби хаста шидак дихта чандаста шидак бача дил шикаста шидак ама ҳар сати ҷои зангирои ҷа холӣ шида шуи